маркази матбуоти вазорати корҳои дохилии тоҷикистон рӯзи 23 ноябри соли 2022 аз ошкор шудани боз ду олати қаллобӣ ба маблағи махсусан бузург хабар дод. бино ба иттилои ин неҳод ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 29-солаи сокини ноҳияи ҳамадонӣ бо гумони қаллобӣ дастгир шудааст. ӯ ба қаллобӣ ба маблағи қариб 830 000 сомонӣ ё тақрибан 80 000 доллари амрикоӣ айбдор мешавад. гуфта мешавад ки ин ҷавон дар байни ҳамагӣ 2 ҳафта дар моҳи октябри соли ҷорӣ ду сокини ноҳияи ҳамадониро ба чунин маблағи бузург фиреб додааст. назари худи дастгиршуда дастрас нест, вале бино ба фарзияи мақомот ин сокини ҳамадонӣ рӯзи 3 октябри соли 2022 бо роҳи фиреб ба боварии марди 30-солаи сокини ноҳияи мазкур даромада аз ӯ 79 000 сомонӣ гирифта ваъда додааст ки дар муддати 3 рӯз бо асъори хориҷии доллари амрикоӣ иваз карда баргардонида меояд. аммо то ҳол ӯро фиреб дода маблағҳои ба даст овардаашро ба манфиати шахсияш сарф намудааст. ҳамин тариқ номбурда 18 ноябри соли 2022 ба боварии марди 53-солаи сокини ноҳияи зикригардида даромада аз ӯ 120 940 сомонӣ гирифта ваъда додааст ки дар муддати 3 рӯз онҳоро бо пуррагӣ бармегардонад. аммо то ҳол ӯро фиреб дода маблағҳои ба даст овардаашро ба манфиати шахсияш сарф намудааст. нисбат ба гумонбаршаванда бар асоси қисми 4 моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. ба сокини ҳамадонӣ бар асоси ин банди қонун барои қаллобӣ ба маблағи махсусан бузург ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 1460 то 2190 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтани аз озодӣ ба муддати аз 8 то 12 сол таҳдид мекунад.